шахси холис аз тарафи мақсад ҷамъияти тоҷикои шаҳри Екатеринбург чӣ гуфтанӣ дорӣ? хай ассалому алайкум барои ҳамаи бародаро. Агар кадмеки ёрдам карда битонем, парвардигор худо ҳамаро дидаи и худо ба сари ягон бандаи мақсад муъмини рӯзана ёраи баяно кадмет ки агар битоне дасту биёя ёрдам куне бародар вазъияти фарзандаш ам хеле безебаа. мо омадем ба чишми худ дидем мақсад ам хеле камтарак вазъияташ безебаа. Агар ёрдам карда битоне ягон ҷои вай нестаа. агар ёрдам кардан накуне дуо куне ки парвардигор шифои комил ато фармояд барои бародар. мо ҳамиха гуфтанӣ дорем бародар. саломат боша. баъдан ман гуфтанӣ будам ки ту ба гӯши худат мақсад шунидӣ ва ба чашмот дидӣ ки бародар дар бораи садои умед чӣ гуфт. мақсад барои карташ мақсад барое ки имрӯз бародармон садои умед худаш гуфт ки ман ҳамаи пулро фирисондам. аммо вақте мо муроҷиат кардем ки скриншотка ягон чекта парто ки мо ҳама хонаи бародар мерем мақсад гап занем ки бародар барои чӣ мақсад дурӯғ мегӣ ки анаму пула мақсад партофтааст ту имрӯз мегӣ ки не пула напартофтааст. 200 чанд ҳазор ҷамъ шудааст ва дигар сумҳош дар 280 000 ва дигар сумҳош дар картаи садои умед рафтааст. аммо садои умед ягон сум перевод накардааст. шумо чӣ гуфтанӣ? хай худованд аввалаш ки аллоҳ ҳамон одаме ки ҳами хеле кор мекуна ҳидоятш куна парвардигоро. баъд бародарон ҳами хеле кор шудагия ин ҷои вай неста. вози падари ҳами башаҷон гап зад ки хай ҳами хеле садои вай умедай ки 280 000 да картаи модари бародар гузаштай а далши картаи худша умед дар чиҷои картаи бародар мондая мақсад вай кардаи ака рост мега дурӯғ мега вай мега ки ман ба дигар мақсад вайёра мегзаронам не ки иншоаллоҳ аллоҳ ҳамаро дидае. саломат бош бародари азиз. бениҳоят мо хушҳол ҳастем ки шумо бо мо ҳастед бародаро. шумо моро дуруст мефаҳмед ва мо намехоҳем ки як касро пас занем ва як каси дигарро баланд намонем. аз сабабе ки барои ин кӯдак пули бисёр залул аст, дар кор аст барои оператсия. мо ба он хотир имрӯз даъват шудем ба ин хонаи бародар ва мо омадем аз аҳволи ин кӯдак бохабар шавем то ки дигарро бохабар кунем ки ин бародар дар ҳақиқат кӯмак ба кӯмаки шумо ниёз дорад ва нафароне ки моро нодуруст мефаҳманд, нафароне ки моро нодуруст қабул мекунанд ки шояд ки мо специал накардесем ки барои садои умед дар осмони ҳафтум биромадаасту мо дар осмони якум ҳастем. не, ба номи худое ки моро халқ кардааст мо ба хотири ин накардем. танҳо аз ҳамин падараш вақте ки ман ҳамин гапа шунидам аҷа аллакай дар вай ман шуд ки ман хостам ки ябор пурсам. аммо дар омади гап ҳамихел гап шуд ки мақсад мо мерем пагон авор мекунем эфирда садои умед ҳаминҷа биромад. мақсад садои умед ҳамин коракаст мо гуфтем лекин садои умед имрӯз моро навист ки мақсад мо тӯҳмат мекунем дар ҳаққи вай. ба ҳамин хотир мо омадем мақсад аз падараш фаҳмем. албатта фарзанди ҳар як касе агар ҳамихел чунин касал бошад вай намехоҳад ки нисбати як кас як гапи сахт гӯяд, фарзанди як касро ту гӯяд, ба хотире ки фарзанди худаш ба ҳамин аҳвол аст ва як каса мақсад тӯҳмат кардан неста. вақте ки моро меган тӯҳмат кардем албатта иншоалло мо дар ҳаққи ҳамон кас тӯҳмат карда нестем ва тӯҳмат намекунем. ҳар он наворҳое ки мо пеш аз ҳаҷ рафтанмон гирифтем, ҳар он наворҳое ки буд дар ҳақиқат мо блогер ҳастем бигем хато намекунем. аммо ман блогери любителскиам. чизеро ки ёфтам наворбардорӣ мекунам мепартомам ба касе дигар кордор нестам. то ҳозира ман шукронаи худо мақсад баҳси мурозира ақоратҳои зиёд ягон одама мақсад дар прямо дар эфир ё дар наворҳо накардам. ба ҳамин хотир бародаро дуо мекунем ки худованд ҳар касе ки ба кадом роҳе ки набошад худованд ҳидоятш кунад дар роҳи рост. Давайте продвижение, давайте садака. У вас недостаточно сбережений? Давайте садака. Аллах откроет вам. алейкум бародари азиз. навори ояндаи мо ҳамин аст ки дар бораи ҳамин кӯдак чӣ аҳвол дорад ва дар кадом аҳвол аст ва пулҳои ҳамин кӯдак ҷо шудагиаст.
барои оператсия гуфтан ҷамъ мекунанд. ана пулош куҷо шудаги аст? Иншоллоҳ наворо интизор шавед. Мо наворбардорӣ мекунем ва интервю мегирем аз падараш ки пулое ки мардум гузаронданд барои ҳамин кӯдак куҷо шид? Кӣ ҷавоб метиҳад?